салом мухлисони канали БАРСА тиҷи ва албатта мухлисони барсиёна, боз як чанд хабари хушро бароятон ҷамъ овардем ва умедворем ки писандатон меояд. охир чӣ хел наояд ки ин хабарҳо ба Мессию, Гризманн, КОУТИНО ва албатта ки Миралим Пьяничи ҷураи мо тааллуқ дорад. аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки имрӯз Педри бо ҳамдастагонаш барои рохат гирифтан ба финали бозиҳои олимпӣ бо тими сарсахти ҷопон бозӣ дорад. ба ҳар ҳол ширкати 1x ба ғолибияти Испания боварӣ дорад. аз ин сабаб ман дар онҳо 5000 рубл ставка мемонам. шумо метавонед интихоботонро худатон кунед ва ҳамчунин дӯстони мо аз 1x барои нафароне ки регистратсия надоранд дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСА то ҳаҷми $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имрӯз ё фардо Алекс Кальядо бозингари Барселона ду ҳайати дастаро тарк мекунад. дар ин бора аз Фабрицио Романо то нохуштарин журналист менависанд. иллати рафтани Кальядо ҳамагӣ як чиз аст: Куман ӯро дар ҳаят дидан намехоҳад. худо одаме ки надод тақдирашро ба дасти Куман медиҳад. шояд ба Куман рӯшантар аст ки Кальядо ба ӯ дар кор аст ё ин ки не. аммо Алекс баъди бозии дӯстона бо Штутгарт дар Олмон тарки ҳаят карда интизори қарори роҳбарияти клуб мебошад. роҳбарият бошад гапи Куманро ду намекунад ва 99% Кальядо аз Барса меравад ва шояд Демир ҷои ӯро ишғол хоҳад кард. дар бозӣ бо Штутгарт ба майдон баромадан маънои онро дошт ки гуфти бобои ғулом: бача ҷоята ёб ки дар Барса ба ту хӯрок нест. як нафари дигаре ки дар Барса гуфти Игнат Петрович точно бехӯрок мемонад, ин Миралим Пьянич аст. Пьяничам аз зумраи он бозингароне аст ки Куман чандон бовар надорад, анихтараш ба ӯ умед намебандад. Барселона хело зиёд мехоҳад ки бозингари боснягии худро фурӯшад ва ё ба иҷора диҳад, аммо ба кӣ ва дар куҷо маълум нест. харидорони Пьянич дар Аврупо чандон зиёд нестанд, аммо як варианти мавҷуд аст ки бо эҳтимоли зиёд он амалӣ мешавад. ин баргашти Пьянич ба Ювентуси Турин аст. туринёҳо омодаанд Пьяничро ба иҷора гиранд. дар чунин сурат Ювентус як қисмати маоши ӯро пардохт мекунад. ҳарчанд ки Юве ҳам бо мавҷудияти Арон Ремзи дар ҳаят бояд барои ҷо кардани Миралим майна об кунад. чунончи борҳо гуфтем, сармураббии нави Ювентус Массимиано Алегри зидди баргашти Пьянич нест. дар пасманзари мерами Гризманн ба Атлетико якбора Роналд Куман аз роҳбарияти Барса хоҳиш кардааст ки ӯро нафурӯшанд. инашам дарди ба хайр. ӯ ҳамчунин хоҳиш кардааст ки Филиппи Каутино ҳам дар даста бимонад. ана инро гуфти қадами қурбон в паворот мегӯянд. ин ҳамин дирӯз буд ки рафтани Гризманн анихтараш иваз шудани ӯ бо сол 99.9% ҳал шуда буд. дар бораи мондани Каутино дар Барса бошад дигар касе умеде надошт, ҳатто худи ӯ. аммо имрӯз офтоб аз куҷое баромад ки ҳамаи чиз чапана гашт. Роналд Куман гуфтааст ки Гризманн дар Олмон нишон дод ки дар ҳолати хуби физикӣ қарор дорад ва ин умедворкунанда аст. ба Куман ҳамчунин амали Гризманн дар бозӣ бо Жирона маъқул шудааст ки Гризманн худаш пеналти назада задани онро ба Мемфис Депай вогузошт. аз нигоҳи мутахассиси голландӣ Каутино мавсими нав ба сатҳи дигар баромада Барсаро кӯмак хоҳад кард. аммо агар барои ин ҳарду касе пайдо шавад ки пули дилхоҳи Барсаро диҳад, ин Гризманн агар Тилоеву Каутино нуқрагиан шаванд ва аз осмон барои Куман ситора биёранд ҳам онҳоро як дақиқа манъ намекунанд. хулас фаҳмо а? акнун дар бораи шефи ҷангал Лионел Месси. чунончи маълум Лео бо даста ба Олмон нарафт. аз як ҷониб ӯ дар истироҳатӣ буд, аммо сабаби асосияш ин шартнома надоштани бозингари аргентинӣ бо Барса мебошад. бовар кунед, ҳамин қиссаи шартномаи нави Месси бо Барселона аз қиссаи 1001 шаби малика Шаҳрзод ҳам гузашт. имрӯз як хабару пагоҳ як хабари дигар. кор то ҷое расида ки гуфтанд то Месси шартномаро имзо накунад бо Барса, ҳатто тамрин кардан наметавонад, ҳарчанд Месси аллакай дар Барселона аст. акнун ба гуфти расонаҳо қарор аст ки шартнома бо Месси дар арафаи бозӣ бо Ювентус ки интизор меравад 8 август баргузор шавад, имзо гардад. намедонам рости гап арафа гуфта ин мардаки Лапорта чӣ ва кадом рӯзро дар назар дорад, аммо мо мардуми батоқатем, инашро ҳам интизор мешавем. муҳим ин ки сомонаҳо мегӯянд ки ҳам Месси ва ҳам роҳбарияти Барса ба тамдиди он ягон шак надоранд ва Месси ин мавсим дар ҳайати Барса ҳатман бозӣ мекунад. яке агар рафту бозӣ накард, илтимос домани Месси ва Лапортаро гиред, дигарон гуноҳ надоранд. мо фақат он чизеро ки онҳо мегӯянд ба шумо мерасонем ва албатта умедворем ки гуфти он гапҳо всё будид окей. барои имрӯз бас. шумо албатта андешаҳои худро нависед, зеро онҳо хеле барои мо муҳиманд. лайк мондани шумо бошад ба тилло меарзад. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.